Салом алейкум, бародаро ва подписчикои канали Play TG. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи камтар секретҳои WhatsApp шумода нақл кунем ва сар мекунем. Якум секрети WhatsApp ҳамеяе ки бародаро шумо медонед, ҳар як одам вақте ки дар WhatsApp сообщение рӯй мекуна, ҳамун сообщениеро вақте ки шахс мехона нависагӣ меша просмотрена, яъне аллакай аз назар гузарондааст ва ба воситаи ҳамин функсия мо шумо дар як чизи зура мегӯм ки шумо метонен ҳамин функсияро коре кунен ки ҳамун одам нафаҳма ки шумо ҳамин сообщениеро хонден, лекин ҳамун просмотрена наменависа. Аввал чӣ кор мекунем? Аввал телефона вақте ки сообщение мода мебиёяд, мо бояд телефона режим полет дамонем, сообщениеро уй намекунем. Вақте ки телефон режим полет дай, яъне ки Wi-Fi мобилная сеть, интернети мобилниям мемра автоматически. Дар ҳамун вақт шумо медроен дуруни WhatsApp, сообщениеро мехонен, баъд остак меброен, режим полета гирён мекунен, яъне ки мекишен. ҳамун режим полет уже симкартатон кор мекуна, Wi-Fi-тонам кор мекуна. Баъд ҳамун шахсе ки шумо дар сообщение рӯй кардагӣ, вай да просмотрена нишон наметиҳад, яъне ки вай хит намекуна ки шумо сообщениеро хонден ё ин ки не. Ин буд яке аз секретҳои WhatsApp. Мегзарем ба дигар секрети WhatsApp. Бародарое ки агар мехоҳанд ба шрифтҳои ҳархела метонанд, мисол агар буфурашонанд ба ҳамун шрифтҳо бинависанд, инами рақамчаҳоро, инами знакчаҳоро меҷиқем аввал, баъд нами калимаҳоро менависем ба шрифти ҳамун калима, ҳамун шрифти ҳамун текст алиш мешава. Ина мисол мо шумо дар нишон додем, шумо метонен ҳамин чизо истифода баред. Дигар функсияи WhatsApp ҳамеяе ки мисол мешава вақтое ки ягон бародар тра дар ягон группа дар WhatsApp дабайт мекунад, дар ҳамун группа яду шинос дори, дигарош ношиносанд, вай гапҳои ношиносаро намефората гӯш кунӣ, барои ҳамун бисёр менавишанд дар ҳамун группа сообщения, баъд ту мехоҳӣ ки ҳамунро скрит кунӣ, яъне ки аввал мо сообщениеро виделит мекунем, ба ҳамунҷа як касоне ки ба англисӣ истифода мебаранд мют нависагӣ, касоне ки ба версияи русӣ нависагӣ не беспокоит. Ҳамунҷа мепурса 1 соат, 8 дақиқа, чанд дақиқаи дар кора, ҳамунҷа худтон интихоб мекунед, дар муддати ҳамин форатона 1 сол мемонед, 1 сол шуморо беспокоит намекунанд. Як функсияи дига WhatsApp, як функсияи беҳтарина, мисол бародарое ҳастанд ки мехоҳанд дар ягон кас бинависанд, лекин ба ёра номерову суратҳорошона намефора ки ягон кас бина. Барои ҳам як функсияи дига ҳаста, яъне ки дуруни меню медроем, ҳамунҷа настройки кида приватность дора, ҳамунҷа приватность нависагии фотора ки мебина, ки намебина, ҳамунҷа худтон як бор бинен, ҳамунҷа ҳаста, ҳамунҷа худтон галочка мемонен, ҳамун шахсое ки дар друзиятонанд метавонанд шуморо бинанд ё ҳама метавонанд ки шуморо набинанд, метавонед ҳамунҷа худтон настройка кунед. Яке аз функсияҳои беҳтарини WhatsApp аст. Марҳамат, истифода баред ҳамин функсияро. И будам бародаро якчанд функсияҳои секретни WhatsApp ки шумо метавонед аи функсияҳо истифода баред ва мо мехостем ки шумо моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, чӣ хоҳиши доред дар комментария нависед, кадом барномаҳоро шумо намефаҳмед, фарқ нестае чӣ хеле барномае, мо шумо дар каме ҳам бошад маълумот медиҳем, тарзи истифода барӣ ягон секрети ҳамон барномаро. Барои ҳамин бо мо бошед, фақат мо ҳам шумода ёрдам мекунем. Саломат бошед. Play TG.